салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври нуҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум хеле хотирмон сипарӣ шуд. гап сари ин аст ки дастаи саразми Панҷакент ки чанд давр қабл бадтарин марҳилаи фаъолиятро паси сар мекарду ҳатто ба таҳхонаи ҷадвал фаромад, акнун барои мавқеъҳои ифтихорӣ ё худ чоргонаи аввал мубориза мебарад. хеле наздиканд то ба мавқеи чоруми ҷадвали чемпионат бароянд. ҳулбук ҳам садри ҷадвалро аз даст доданӣ нест ва дар бозии даври мазкур низ шикаст нахӯрданд. фикр мекунам интригаи рақобатҳои лигаи якум имсол аз мавсими гузашта дида беҳтар сурат мегирад. дастаҳои ба лигаи олӣ роҳхат мегирифтагӣ зиёданд ва миёни ҳамаи муддаиёни чемпионат мубориза бурдан хеле мушкил меафтад. дастаи дигаре ки дар даври нуҳум ба қавле хушрӯтар шукуфт, ин моҳири ёвон мебошад. бозии онҳо муқобили дастаи душанбе буд ва беҳтарин футболбози мавсими гузашта Шоим Боев яку якбора ба дарвозаи ҳарифон 4 гол зад. ин аввалин покери форварди моҳир аст ки феълан дар садри рӯйхати нишонзанҳои чемпионат қарор гирифт. соли гузашта футболбози мазкур бо Илҳом Баротови Истаравшанӣ барои унвони нишонзани беҳтарини мавсим мубориза мебурданд. акнун имсол бо Шоин кӣ даст ба гиребон мешавад ҳоло маълум нест. хулас рақобатҳои даври нуҳуми чемпионат дар нашри навбатии барномаи мо васеътар мавриди таҳлил қарор мегирад. аввалин бозие ки мехоҳам дар борааш ҳарф занам ин рақобати дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва саразми шаҳри Панҷакент буд. бозӣ дар майдони Талко арена сурат гирифт ва барои ҳар ду дастаҳои навкори чемпионат рақобат хеле мушкил паси сар шуд. сармураббии саразм мутахассиси кордони тоҷик Раҳматулло Фузайлов таҷрибаи бузурги кор дар лигаи якумро дорад. аз ин рӯ дар рафти бозӣ маълум буд ки баъзан ҳам дар хатти дифоъ ва ҳам дар ҳуҷум тағйиротҳои аҷибе мекунад. аз як ҷиҳат футболбозони саразм дар хатти дифоъ пурқувват буданд ва аз ҷиҳати дигар аз контрҳуҷумҳо истифода мебурданд. дастаи сардор бошад аз ҳама ҷиҳат бозии босифат дошт, аммо боз ҳам гунаҳгор ҳамон бахти футболӣ аст ки ҳатто фурсатҳои 100% ба дарвоза намедаромад. хулас ин бозии пурэҳсос чӣ шуду ба чӣ анҷом ёфт дар сюжаи ҳамкоронамон бубинед. бозии дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва саразми шаҳри Панҷакент дар доираи рақобатҳои даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум хеле пуршиддат сурат гирифт. аз аввали рақобат футболбозони дастаи мизбон ҳуҷумҳои пай дар пайро ба роҳ мемонданд ва фурсатҳои хуби голзанӣ доштанд. аммо дар дақиқаи 22-юми дидор футболбозони дастаи саразм аз як фурсати хуб дар контрҳуҷум истифода бурда тӯбро вориди дастаи сардор намуданд. қисми аввали дидор дастаҳо бо қувваи баробар бозӣ доштанд ва ҳарчанд фурсатҳои хуби голзанӣ ба миён меомад, вале ҳисоби бозии қисми аввал 1-0 ба фоидаи саразми Панҷакент хотима ёфт. дар қисми дуюми дидор дар ҳайати ҳардуи дастаҳо тағйироти калон ба вуҷуд омад ва сифати бозии ҳарду дастаҳо тағйир ёфт. қисмати дуюми бозӣ аз шурӯи он бо ҳуҷумҳои паёпайни тарафайн идома меёфт ва сармураббии дастаи сардор яку якбора 5 футболбози худро дар хатти ҳамла истифода мебурд ки ин фурсатҳои зиёди хатарнокро дар назди дарвозаи саразм ба вуҷуд меовард. расул Файзов, Иброҳим Зокиров ва Акрам Маманазаров дар хатти ҳамла шоҳкориҳои зиёде анҷом доданд, вале чӣ гуна гуфтем зарбаҳои мустақими онҳо ба тури дарвоза намедаромад, ҳатто фурсатҳои 100% ба гол табдил намеёфт. 20 дақиқаи охири бозии дастаҳо пурра бо идоракунии дастаи сардор сурат мегирифт, аммо мизбонон ба задани гол даст наёфтанд ва бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи саразми Панҷакент дидори мазкур хотима ёфт. то оғози рақобати мазкур дастаи сардори шаҳри Турсунзода дар мавқеи 9-уми ҷадвал буд ва саразми Панҷакент бошад дар ҷои 8-уми ҷадвал. баъди анҷоми рақобат дастаи саразм ба мавқеи 5-уми ҷадвал рафт ва сардор дар хонаи 9-ум боқӣ монд. чӣ гуна дидами бозӣ барои ҳар ду даста ки ба назар чунин мерасед ки қувваи баробар доранд ба фоидаи шумо анҷом ёфт?
бозии сараз рӯз то рӯз беҳтар шудан мегирад. хуб нисбати бозии имрӯза бачаҳои шумо чӣ хел бозӣ карданд? Муқобили дастаи Сардор чӣ хел бозӣ шуд? Чӣ баҳо медиҳед? В принципе, так как планировали, готовились к этой игре, что будет тяжело, тем более игра на выезде. Сардору тоже необходимо набирать очки, тем более домашние игры. И они, естественно, играли на победу. Но я думаю, спасибо ребятам, то, что вот этот процесс подготовки выдержали, вытерпели мы. Я попросил, у нас был отрезок очень сложный, подряд 3-4 поражения. Попросил собраться ребят, потерпеть, добиться максимального результата. Ну, вроде бы все получается. Еще раз спасибо ребятам за игру, за самоотдачу и самое главное за результат, за победу. И просто еще один есть минус, то что нет такой скамейки запасных, чтобы выходили и усиливали, к сожалению. Но может оно и к счастью, то что сейчас уже назревает скоро перерыв и обязательно будет усиление. Я думаю, в будущем Саразом обязательно оправдает надежды и болельщиков, и руководства, и займет достойное место. бозии дигаре ки мавриди диққати мухлисон буд ин рақобати дастаҳои ҳулбуки восе ва сароикамари 5 мебошад ки дар майдони хонагии дастаи ҳулбук сурат гирифт. ин бозӣ барои он яке аз рақобатҳои марказӣ буд ки дастаи восеягӣ аз ҳарифи ҷадвалии худ дастаи парвоз ҳамагӣ бо 1 имтиёз дар пеш буд. аз ин рӯ ҳар бозии ин даста барои мухлисон аҷиб сипарӣ мешавад ки оё кадом даста метавонад ҳулбукро аз садри ҷадвал афтонад. яке аз тимҳои ба қавле сахти чемпионат сароикамари 5 аст ва дар бозии мазкур аксарият ҳадс мезаданд ки аниқ сароикамар қудрати шикаст додани ҳулбукро дорад. бозӣ шурӯъ шуд ва натиҷа аз рӯи интизориҳо нагардид. чӣ шуд? кадом даста бо кадом ҳисоб рақибро шикаст дод? Дилшод Назирмадов нақл мекунад. дастаи ҳулбуки ноҳияи восе дар даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе ба номи Тешаи Исмоилов дастаи сароикамари ноҳияи 5-ро қабул намуд. бояд гуфт ки дастаи ҳулбук дар соли ҷорӣ низ бозиҳои худро бо ғалаба анҷом дода, танҳо дар даври гузашта дар бозии сафарӣ бо дастаи Ёқути шаҳри Ваҳдат ба натиҷаи мусовӣ ноил шуда 1 имтиёз ба даст овард. аз ин рӯ дар дидори имрӯза ин даста ба ҳайси муддаӣ барои ғолибият ба майдон омада баҳри дарёфти 3 имтиёз талошҳои худро идома дод. бояд гуфт ки дидори мазкур аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи ҳулбук оғоз шуда шогирдони Ҷурахон Мирзоев лаҳза ба лаҳза ба задани гол наздик мешуданд. дастаи сароикамари ноҳияи 5 бошад то охири нимаи аввали майдондорӣ имкон надод ки ҳамлаҳои дастаи соҳибони майдон ба гол анҷом ёбад. ниҳоят дар дақиқаи 42-юми майдондорӣ баъди бо даст бозӣ кардани ҳимоятгари дастаи сароикамар довари марказӣ бар нафи дастаи ҳулбук зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. имконияти мазкурро нимҳимоятгари дастаи ҳулбук Ҳасан Рустамов ба гол анҷом дода дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафи дастаи ҳулбук ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози нимаи дуюми майдондорӣ соҳибони майдон дар як ҳуҷуми созмондода тавонистанд ки голи дуюми худро ба дарвозаи рақиб ворид намоянд. муаллифи голи навбатӣ аз дастаи ҳулбук Бахтиёр Чориев гардид ки ӯ дар дақиқаи 46-ум ҳисоби бозиро 2-0 намуд. дар идомаи майдондорӣ боз ҳам дастаи ҳулбук пайваста бо ҳуҷумҳои созмондодааш дар назди дарвозаи рақиб қарор дошта имконияти афзун намудани ҳисоби бозиро ба миён меовард. зимнан дар ин қисмати бозӣ ҳамлавари канории соҳибони майдон Зарҳалшо Акрамов бо як зарбаи ҳадафрас ҳисоби бозиро 3-0 намуда барои дарёфти 3 имтиёзи навбатӣ ҳулбукро ба ғолибият наздик намуд. дар идомаи бозӣ имкониятҳои ҳар ду даста барои тағйир додани ҳисоб ба миён омад ва ниҳоят дар дақиқаи 84-уми майдондорӣ Соҳибҷон Ваҳобов голи ягонаи дастаи сароикамарро вориди тури дарвозаи соҳибони майдон намуд. ҳамин тариқ бозии байни дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва сароикамари ноҳияи 5 бо ҳисоби 3-1 бар нафи дастаи ҳулбук ба анҷом расида соҳибони майдон 3 имтиёзи навбатиро соҳиб шуда садрнишини ҷадвали Лигаи Якуми мамлакат гардиданд. бозии серголи даври нуҳум ин дидори дастаҳои Моҳири Ёвон ва душанбе буд. бозӣ дар хонаи Моҳир баргузор шуд ва ин бозӣ гӯё ки бозии махсуси ҳамлагари даста Шоҳин Боев буд. бозӣ бо тактикаи хоси Моҳир барои Шоҳин Боев имкониятҳои хуби голзаниро ба миён меовард ки футболбоз низ дар навбати худ аз ин имкониятҳо самаранок истифода мебурд. шумо мехоҳед фаҳмидан ки Шоҳин дар ин дидор чанд гол зад? тамошо кунед, ҳайрон хоҳед шуд.
бозии дастаҳои моҳири ёвон ва душанбеи душанбе аз серголтарин рақобатҳои даври нуҳуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум буд. дар ин дидор футболбози дастаи моҳир шоҳинбоев дурахшиши олӣ дошт ва фурсатҳои ба миён омадаро самаранок истифода бурд. ҳанӯз дар дақиқаи ҳафтуми дидор голи аввалинро зад ва ҳамин тавр голҳои паёпайро ба дарвозаи душанбе равон намуд. дар дақиқаи 56-уми бозӣ аз як фурсати ба миён омада хуб истифода бурд ва голи дуюмро ба ҳадаф расонид. ҳамагӣ баъди як дақиқаи голи дуюм ӯ ба задани голи сеюм даст ёфт. дар дақиқаи 60-уми дидор бошад голи чоруми худро ба ҳадаф расонид ва аввалин покири мусобиқаи мазкурро дар ин мавсим ба қайд гирифт. ҳамчунин ҳамдастаҳои ӯ ба 4 голи шоҳин як голи дигар зам карданд ва бо як голи ҷавобии ҳарифон бозӣ бо ҳисоби 5-1 анҷом ёфт. бозии дигар ин рақобати дастаҳои файзканд ва шодмони ҳисор буд. файзканди восеъ ҳамчун дастаи пешгӯинашавандаи лига якум рақобатҳои худро идома медиҳад. дар як бозӣ муқобили дастаи сахттарини чемпионат мебинед ки ғалаба кард ва баъд дар як бозии муқобили дастаи заиф шикаст мехӯрад. дастаи шодмон ҳам ба қавле туҳфа нест. аз ину файзкандро дар майдони худ бозии саҳлу сода интизор набуд. ҳарчанд фурсатҳои зиёди голзанӣ доштанд, аммо ҳариф ҳам сади роҳи зарбаҳои онҳо мешуд. дар хотима натиҷа он гунае шуд ки мухлисони мизбон ба хушҳолӣ аз дари майдон набаромаданд. чаро? боз ҳам журналисти фаъоли мо Дилшод Назирмадов шарҳ медиҳад. бозии аввали даври нуҳуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат бо иштироки дастаҳои файзканди восеъ ва шодмони ҳисор дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восеъ ба номи Теша Исмоилов баргузор шуд. дидори мазкур барои ҳарду даста муҳим арзёбӣ мешуд, зеро ҳарду даста дар чанд даври охир пайваста ғолиб омада ба зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқа роҳ ёфтанд. бозии мазкур то андозае бар нафи меҳмонон оғоз шуда дар чанд ҳолат имкон доштанд ки ҳисоби бозиро кушода ба пеш бароянд. ниҳоят шогирдони Собирҷон Умаров дар дақиқаи 28-уми бозӣ тавонистанд ки дар нимаи майдони рақиб тӯбрабоӣ намуда бо як партофти узбекзода Сайҳомид ҳамлавари ҷавони даста Некрӯз Салимзода ба задани голи аввали дидори имрӯза шарафёб шавад. дар идомаи бозӣ дастаи Шодмон боз ҳам имкон дошт ки дар ҳисоби бозӣ ба пеш барояд, вале маҳорати хуби дарвозабони дастаи Файзканд Шавқат Абдурозиқов имкон надод ки ҳолати ба амал омада ба гол анҷом ёбад. имкониятҳои дастаи Файзканд низ дар нимаи аввали майдондорӣ хеле зиёд буд, вале аз имконоти мавҷуда дастаи Файзканд истифода карда натавонист ва ҳамин тариқ қисмати аввали дидори дастаҳо бо ҳисоби 1-0 бар нафи дастаи Шодмон ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад бозии ҷолибу дидании дастаҳо кам ба назар мерасид, зеро дастаи Шодмон бештар дар хатти ҳимоя бозӣ карда аз зидди ҳамлаҳо истифода мебурд. дастаи Файзканд бошад дар хатти ҳамла чандон ба натиҷаи дилхоҳ ноил шуда наметавонист. дар дақиқаи 80-уми майдондорӣ бошад баъди дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ аз ҷониби ҳимоятгари дастаи Файзканд Исломиддин Ҳакимов довари марказӣ ӯро бо корти дуюми зард муҷозот кард ки баъди ин ҳолат футболбоз корти сурх гирифта майдонбадар шуд. дар ҳоле ки дастаи Файзканд пурра дар хатти ҳамла қарор дошт, футболбозони дастаи Шодмон тавонистанд ки боз ҳам аз як зидди ҳамла истифода карда дар дақиқаи 87-уми майдондорӣ бо голи задаи узбекзода Сайҳомид ҳисоби бозиро 2-0 намуда ҳамин тариқ ғолибияти комили дастаро дар бозии сафарӣ таъмин намоянд. баъди ин боғ дастаи Файзканди ноҳияи восеъ имконоти ба зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа баромаданро аз даст дод. дастаи Шодмон бошад аз нӯ бозии анҷом дода 14 имтиёз ба даст оварда ба зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа баромад. он тактикае ки он схемае ки мо кашида будем пешаи бозӣ бачаҳои мо аз уҳдаи он буромаданд. ана бозие ки бо сардор буд, бозии бисёр ҳам душвор буд. нигоҳ накарда мо медонистем ки командаи Файзканд командаи бисёр ҳам пурқувват аст. тайёргарии бачаҳо бениҳоят вазмин буд ва медонистанд ки бозӣ душвор мешавад. ман аз фурсат истифода бурда ҳамаи мухлисони дастаи Шодмони Ҳисорро табрик мегӯм бо ҷашни ваҳдати миллӣ ва бениҳоят аз бачаҳои худ миннатдорам. имрӯз то охир бозӣ кардам ва
خیلی که شما شاهد بازی بدین 2-0 بر دستای ما شد. بازی‌های دیگر دور نهم چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم با طور زایل صورت گرفتند. چگونه که در بالا گفتند دسته فایزکان در میدان خود از دسته شادمان شهر ایسار با حساب 2-0 شکست خورد. دسته اصفهان در میدان خود دسته نوکار دیگر یاقوت شهر وحدت را قبول کرد ولی در میدان خود با حساب بزرگ 3-0 شکست خورد. هولبوک واسه باشد در میدان خود دسته سرای کمر را قبول کرد و با حساب 3-1 شکست داد. دسته دوشنبه باشد در میدان خود از دسته ماهیر یوان با حساب 5-2 شکست خورد. دسته سردار در میدان خود دسته سرازم شهر پنجکند را قبول کرد و با حساب مینیمالی 1-0 مورد شکست قرار گرفت. دسته سرحدچی باز هم با شکست نوبتی دچار گردید و این نوبت که از مدعیان اساسی برای راه یافتن به لیگ اولی موسم آینده دسته پرواز با حساب 3-1 دسته میزبان را شکست داد. جدول چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم فعلا تغییرات جدی ندارد. همین که دسته هولبوک حالا هم با 23 امتیاز در موقع اول قرار دارد و دسته دیگر مدعی یعنی دسته پرواز فرودگاه بین‌المللی شهر خوجند با 22 امتیاز موقع دوم را اشغال کرده است. دسته سامان دنقره باشد 17 امتیاز دارد موقع سوم. در تخانه جدول حالا هم همان دو دسته باقی ماندند. دسته دوشنبه تا این دم 5 امتیاز به دست آورده است و موقع 12 را اشغال کرده است و دسته سرحدچی باشد در آخرین خانه جدول مسابقه قرار گرفته است و تا این دم همگی 3 امتیاز به دست آورده است. بازی‌های دور دهم چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم با طور زایل صورت می‌گیرند. دسته پرواز در میدان خود دسته سردار شهر ترسونزاده را انتظار است. دسته یاقوت باشد در میدان خود با دسته دوشنبه قوه آزمایی میکند و دسته سامان دنقره باشد با هولبوک واسه. خوب دسته سرازم شهر پنجکند باشد این نوبت در میدان خود دسته فایزکند ناحیه واسه را قبول میکند و ماهیر یوان با گمانم بازی خیلی ساده مقابل دسته سرحدچی دارد. دسته سرای کمر 5 باشد این نوبت بازی آسان دارد و این مقابل دسته اصفهان است و امکان است که 3 امتیاز دیگر به دست بیارد. سگانه اول رویخط نشانزن‌های چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم چنین است. فوتبالباز دسته ماهیر شاهین بایف با پوکر انجام داده خود شماره گل‌هایش را به 9 رسانید و موقع اول رویخط نشانزن‌ها را مال خود کرد. فوتبالباز دسته شادمان سعیحمید ازبکزاده باشد 6 گل دارد و موقع دوم را اشغال کرده است و فوتبالباز دسته پرواز اسدبک جورابکزاده با 5 گل موقع سوم را مال خود نموده است. این شهر دور نهم چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم بود که آن را من فردوس خورسند برایتان شهر را توضیح دادم. تا نشر نوبتی سلامت باشید.